Assalomu alaykum xolajon. Assalomu alaykum. Shavkat Alisherjon. Hamon koro chi kor kardi ba'd? Qadom kor xolajon? Ofis суроғаи ҳамон арӯзшаванда. Ва ростиш суроғаша наёфтод. Духтари холаша ёфтод. Духтари холашам суроғаша надод, гуфти оли баъд мекунад. Чӣ мана медодад? Он нагуфти бино саросемаи? Гуфтам саросемаи гуфтад. Ва гуфта ки байдам хостгор омаде сабда ё хостгор омадай. Бароям ка шояд касе ҳам мепурсад. Ма рафта дам будем. Майли кар. Алло. Ҳанди боламёд? Сози дига наст? Чикор наст? Куҷо таклиф кардан мебинед? бача зан зад срочно бё ма худ маҳинаро ёфти чи ҷада истоди то охи гуфтум ку фармоишкарго борам ёранай хитой ваҳдада ҷошон ҳами ҷадай паспорт оварди паспорт оварди биё ая бора регистратсият кунем биё нигоҳ кун ҷошон аё дад набруя диди а чораи файзобота сини файзобод миёй чораи файзобод нем ваҳда якум дуюм ина сеюм дом идем хе рост поём мефурӯй оҳо на нависаге охи биё биё дустро ола офис чон да ваҳда биё ҷа ассалому алайкум ана ки не додари мода кини паспорт яка виза карта ай бонки русти тоҷикистон ина виза карта бо медони чӣ кор куди телефону чи да скачат кард он программа пиндодора скачат карди тамом дуруст ана ки пиндодо ира регистратсия када он виза карта шуд ва ҳам хе тайёр ки ранги ин мара тайёр карди ки ҳами бихара бо рост ҳами склад биёям фаҳмиди чӣ хела ина фақат мехари склада сохранид мекунад пиндодора регистратсия мекунад ҳама ин ройдонай фандеси бепул ҳамаша мекунад та фақат ҳам бозро бихар ҳам 15 максимум 20 рӯз баъд ҷо мебиёӣ ки ҳамҷада борд омадан шугаз мегирӣ мере ты гашти нигоҳ ки бо ё ваям дорам бизнес ҳарофа дорам и се барвар арзонай и барои ҳам одамои савдогар бораи опт мезадаи арзонай не ки мо складошо мефтум сура да тоҷикистон ана ки нигоҳ кун ҳами хели душанбе се ҷодай 80 дай зарафшондай ба о рафтем ку мардум темаш да онҷай ана бадай вай бохта куло хуҷа ҳисор турсунзода данғара ваҳдат ёвон истаравшан ҷаббор расул спидаме панҷакен конибодон ести баъд шума бисураи чанд қаши кор мекардия ва ту бемор дадем омара бигӣ закаска город миёяд фақат миёям ҳамин ту гаранда тори кам борма миёям миёя 100% ё бори тида ҷавоб меган намиёя ани ба ё бо телеграм бот ҳам дорам дар телеграм фармоишбот дорам ҳамин бори тид миёям сабчен меоя ки бори ти дастидари мо қабул шуд бор раҳда буромад бор омад расид фаҳмидӣ бормор гум намеша дар ра гум намеша бо вақти мегири чекша метиям ку сабчениш дар он телеграм там миёяд ки ма гири кун бора чек пекш ки ана қабул шуд ягон ҷои фанд тeo надорад охти мана барвақт меги мана миём заказ кунам ина гуфтумуд ку хайно чиши من شناسنامه شما نه کارت شما نه تلفن شما شما میتوانید دیگه زکات کنید ай телефона азора бо ман намефаҳмо ман медонам тра нишон метам ё хит чонам нишон метара бе рафтем ахира дар хобгоҳ баҳз раҳман ушно лаҷон мо ба ҳамин хотир омадем ки мо қатъи ҳами ва сироҷон ба ғарибӣ роҳакем омадем аз шумо дуо бигирем бисёр муҳоҷират кардан ба хотири ризқи рӯзии ҳалол кори хуб аст вақте ки
ватан берун мерен, ман як чиз шуморо мегум ки шумо аллакай дига Абубакру Сироҷиддин нестем. Шумо номояндаи як миллатед, як миллати бузург, як миллати фарҳангӣ, як миллате ки таърихи қадима дорад. вақте ки ягон гуноҳ мекунанд намегӯянд ки Сироҷиддин кард ё ки Сироҷиддин кард ё Абубакр кард, мегӯянд ки тоҷик кардаанд. номи даҳҳо садҳо тоҷик бобад мешавад. вақте рӯз мефаҳме ки тоҷикҳо дастгирӣ мекунанд ҳамдигариша, бачаҳоро ёрдам додистанд, мо хурсанд мешем. барои ҳамин вақте ки кори ҳалол мекунем, пултонам дар роҳи ҳалол сарф кунем. баъзе бекало ҳастем, меҳнат мекунад, пул меовад, пули ҳалолро дар роҳи ҳаром сарф мекунад. барои ҳамин ҳар ҷое ки ҳастем, худованд нигаҳбонтон бошад, калатона кор фармоед, чӣ қадр ки нами ҳозир гӯш кардистем, меҳнаттона ҳалол кунем, фаҳмидем. худованд нигаҳбонтон бошад, кушоиши кортон тез, сафарҳо бехатар, соғ рафтем, саломат бем. Омин. дасти пур қативем бачаҳо. ҳамеша нигаҳбонтон бошад. ассалому алайкум Саадбар. Салом. Ва чӣ мегӣ? ман омадам ки хай худат медонӣ ман чӣ мехоҳам. Адресои маҳинаро ман да ту наметиём. о сар кард. Ту безор нашида аями фреб кардани духтаро? ман безор шидам ай ҳаминҷа омадан. айба як гуфтана. марам вақт надорам. бояд як бор бинам ҳамура. барои чӣ мебинӣ? Вай намехоҳад тра бубина. намехоҳад? Намехоҳад тра бубина. ира худаш гуфт ё худат гуфтӣ? мон худаш бугаква мегапа? Вай намехоҳад тра бубина. Саадбар гӯш кунад. мара бародарам тӯй дора ҳамин ҳафта. ман агар ҳамин ҳафта вая дарёфт накунам мемонам. гуфтанд мара ки ҳарди туя якҷоя мекунам. аллакай 3-4 рӯз дига мон тои ҳафтара илтимос. я вало кунам, ман бояд вая бинам ки ду туя мо якҷоя кадистем. фаҳмидӣ? ин дурӯғота оно маҳина бовар мекард. ман дар ҳаётра бовар намекунам. ба ин дурӯғот дили мара намеёбӣ. ман адресиам наметавонам. ин ҳафта рӯзи якшанбе маҳинаам тӯй дора. тӯй дора? як бачаи пул дора. ман фикр намекунам ки ай пишти ту шида, пишти туи дурӯғгӯ шида, вай бачаро партояв биёяд тра бигира. як тарафистон фақат мошина сахт ҳай мекардам, тарсон шудам, не рӯзи ту ҳай кардигу омӯхта шудам да оста ҳай кунӣ. мегум ҳамин рӯзи дуроз нигоҳ дорам, хурсанди ҳамин настроениякот соза чо кадаёд. ака намедонам бугумад ё нагум. бача вақте да бародари худат наги сирта ба ҷо кунӣ, бада кӣ мегӣ? Да муҳтов мегӣ? рақамҳои бародари маҳинара ёфтам. не чӣ хел зур аганӣ? ду бор зангаш задам, неки телефонаш хомӯш буд. хаёли дертарак занг мезанам. ту вафтум шав занг задӣ? шав занг задам. ҳеҷ гап надорам, мумкин телефонаш иштироқи заря дошт. парвоша накӣ, оли во худ тоқа нарӣ, фаҳмидӣ? очам дар як рӯз ҳал мекуна кори тура. занг зан бародараш да ҷову маконшуна биёв, фаҳмидӣ? оли мо 3 рӯз вақт дорем ки ҷо ҳадаем охӯи. ҳамин очам ки рафт медонӣ ку чӣ хел чақона, дар як рӯз кора буд мекуна очам, фаҳмидӣ? мара қатит бар, ма бирам бинам ҳамун маҳина кия охӣ ки қадар там да ишқиш лишпи даи ҳамин шави дуроз маҳина мегӣ ушу маҳинамона бурдӣ. ма бояд бинам ҳамун духтара ябо. чӣ гуфтӣ? мебарӣ мара қатит? худо розӣ боша ҳоли мебиниша. гап нест. ҳами худо розӣ боша мебинем маҳинаи мара. медонӣ чӣ? ман ҳамин рӯз кор рафтан нафуридиста. хай биё агане қатимон бирем охӣ. биё бирем я бинем ҳамун духтара. биё